ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канали Бози TG01. Бози 11 рафтестай дар канали Бози TG01. Инами рӯзи 10 феврал соати 18:00 ба вақти Москва финалаш мегзарад. Билетш ҳаста, ҳар яктаи шумо метавонед билетша гирен агар хоҳиштон бошад. нархи як дона билет 350 рубл, 1000 рубл се та билет гирифта мешавад. дар канали Бози TG02 рӯйхати билетотона чандтае ки фурӯхта будем падрият шавад баровардагим. касе наидед, дароин билетҳои худтона тамошо кунед, бинед ки билетотон туғрӣ бошад. яктаги лайк гузорен, ҳамаи видео дамкае ки медурен лайк бигузорен. ҳозир ман мерам ҳама мошинои бозиро пешондаем, шумода нишон метам. эфира дар дуруи мошин сар кардем, бериш шамолай. ҳозир ма шумода бо мо бошен, лайкотона бижихем. ма ҳамон мошиное ки бози 11 даш нишон метам. ардашамҷа бар ба бар мондагиам. кузови хечбек да. ина дигариш кузови седан да, дӯстони азиз. ардаш мошинаи беҳтарин, серебристи свет. ина тозак хуб мошино, хай дариҷа истодан ҳеч ка ҳайшон накард. вай лада приёраш, дӯстони азиз, лада приёраш дар пеши домай додарам камкамро ҳай мекунам, барои ҳамо ура давҷа мондагиай. мошинои хубан. инами мошиноро шумо метавонед рӯзи 10 феврал билет бигирен, насибтон бошад, ина омада бибарен. и эфир места сохранит места дар чи барои ҳамо и эфира ма ҳамихе гузоштум. касе ки кае ки медурая метавонад тамошо кунад ин мошиноро. ина пешаи бозӣ мошиноро дар ҳам видеоҳо ҳаста, ҳамаш тамошо карда будем. ҳозир дуруи мошин да мерам, бо хушрӯтар мешунавем. ба фикрам шамол нест дига дуруи мошинда. чӣ мекунем? Тамошо мекунем. ман худам ҳозир аштам мерседеси сечка дигаштестам. ҳечка ҳамара гуфт ки амо напарсида. ина ҷура мошинои бозира нишонтон додум. билетҳо бисёраш намонда. рӯйхати билетҳоро аз рақами 1 то рақами 1863 дар канали Бози TG02 мон гузоштем. касе ки тамошо кардагӣ нест, даромада тамошо кунед билетҳои худтона. дӯстони азиз, бинен билетотон туғрӣ бошад. агар ягон ҷош нотуғрӣ бошад, ин нотуғрӣ шиданаш ҳам мумкин е, барои ки хай телефон, электроник, компютер исӯса ҳамада не ягонташ мумкин хато шида бошад. аки мо кӯшиш кардем ягон ҷо хатогӣ накунем. ба ҳар ҳол дароин рӯйхати билетҳоро бинен. мондагӣ билетҳо падрият кишид, пешай бозӣ бо мегзорам. биё ма саволҳои шуморо мехонам. хоб илҳом якм лайк. салому алайкум али во алейкум барсалом. карта ба номи ки мебирояд? карта мо ба номи меҳроб мебирояд. салому алайкум во алейкум барсалом. хушомадӣ бародар. салому алайкум барори кор во алейкум барсалом. барои ба ҷои мошин пул гирӣ мешавад. албатта ки агар хоҳишот бошад договор мекунем, пулам дода мешавад ба ҷои мошино. лайк омунаро фаромӯш накунед. кае ки даромаден лайкотона бижихем. беҳад зур карден бародаро. 24 та лайк, 21 нафар дар эфир, 30 чанд нафар буден. саволу фаҳмиёи худтона метавонед дар прямои эфир пешниҳод кунед. гуфтем кадоме ки билет дора ай бозии мо, бо метавонед билет бигиред, бо хай дастгирӣ кунед. рӯйхати билетҳоро бировардем. чанд қаиш ки падрият шавад бировардем. ака бозӣ чандай? бозӣ 11 бародаро. салому алайкум. общий билет 2800 донай. 2800 донай. ман 800 донай дигаш мондай бародаро азиз. ҳозир билет ҳастай? ҳо бародар, ҳозир билет ҳастай. ҳошим сафаров билет ҳастай. общий чанд билет? общий 2800 дона билет дорем. рӯйхати билетҳо дар куҷо мебирояд? рӯйхати билетҳо уже биромад дар канали Бози TG02. Бози TG02 бинависен дар YouTube. рӯйхати билетҳо дар ан ҳамун канал биромадагиай. рӯйхати билетҳои Бози 11. барои чӣ мо рӯйхати билетҳоро дар канали основнои мо намесарем? касе ки медона, мо як канали гизалаи Бози TG доштем. ҳамин YouTube удалитиш кард. тоист ҳамин номери одаморо, ягон чизи одаморо мепартоӣ,
мумкин ҳамун сабаб мумкин чанд блогери дигарам чанд бозингари дигарам шумо шунидем ки каналашон удалӣ шид. барои ҳамун и страховкаи мо у канале ки мо мепартоем рӯйхати билеторо удалӣ там шавад нобутуш бо ҷош дая тайдига мекунем бо рӯйхати билеторо главни инеми основной канал удалӣ нашавад. хоб бародари азиз, илҳом салом алейкум, сколько приз? Ва алейкум салом, 50 призов, 50 та призай, 3 таш мошинай, 2 та Opel Astra G, 1 та Lada Priora. мошино беҳтарин ҳолат доранд. 2 таша нав нишон додам биромада, дар кор шава бо нишон метам. Видео дар канали Бози TG01 ҳастай. баъд 20 дига 5000 рублаи русӣ мешавад ки 750 сомонӣ мешавад. ба фикрам 5000 рублиш. баъд 27 дига 2000 рублаи русӣ. ба пеш Суҳроб. Ва алейкум барсалом. Хушомад якай Суҳроб. Шоҳрух билет чанд сомаи? нархи як дона билети мо 350 рублай. вақте ки 3 та билет мегирен 1000 рублай гирифта мешавад. Тоир салом ака. билетора бародар нашод билет касе ки хато шида касе ки ягон шида ма дар эфир исправит кардан наметавонам бахшиш. шумо дар WhatsApp кратка кардан нависен ки фалон билети май номаш хато шида рақамаш хато шида ё ки вообще дар номи дига одамай мо дида мебароем действительно ҳамон хел бошад ислоҳ мекунем ҷошта билет равон мекунем мақсад в общем розӣ мекунем билетора чӣ мекунем ма ака ҳамара намегум ҷо хатоай мақсад ягон ҷош хато нест мо ҳамқа кӯшиш кардем ки ягон ҷо хато нашавад ай любой каса хеле хатогӣ мешавад вақте ки количествои бисёри билетора менависӣ ё ки бисёр одамо қати сар кор дорӣ. финал кай мешавад? финал рӯзи 10 занг назанед дар WhatsApp. финал рӯзи 10 феврал соати 18:00 ба вақти Москва дар канали Бози TG мешавад. дӯстони азиз, ҳар як таи шумо метавонед ҳози билетотонро бигирем. билетон мондай. салом алейкум, чанд билет ҳаст? ҳамин рӯз 5 феврал ай ҳой намин рӯз 5 феврал ай бози мақсад бози 11 рӯзи 10 феврал мешавад. дӯстони азиз, ҳошим нархи як дона билет барои бозии мошиндор 350 рублай, 3 билета 1000 рублай гирифта метавонед. хушомадем ба канали мо. занг назанед Тоирҷон бародар, зангда ҳеч ка ҷавоб наметаҳад. рости гапда зангда на мо ҷавоб метаҳем на ягон каси дигар. шумо гуфтем ку нависен бекор мешаванд. ина ма дар прямои эфирм ман занг ягон каса намебардорам. мумкин ки баъди эфирм бо ягон видео кунам ягон кор кунам ученам намебардорам телефонора, барое ки аввал бояд корора пеш барем, баъд телефонора умуман пашти намебардорем да. фақат шумо метавонед сообщение нависен дар ам WhatsApp ки шумо билет гирифтем. сообщение нависен акай Тоир, сообщение нависен. кае ки мо дар омадем ҳам WhatsApp мехонем сообщениеро ва ҷавобша равонтон мекунем. шумо то ҷавоби моро равон кардана интизор шавед, бесабр набошед, занг назанед. бисёр навистам ҷавоб нестай. ма шуморо на хеле абишад мекунем ки баъди ҳамин эфир ман медром ман WhatsApp-ам мекушам. ма WhatsApp ман 0 карда будам, мақсад ҳамаи сообщениеро хондум, ҷавоб дода будам, баъд эфир даромадам. мумкин ки дар айни ҳам эфир даромадан ма худат навистаи бароям ҷавоб нестехта. кино TV. ва алейкум барсалом. гап нест. Тоир фаҳмиди ба фикрам гап ма мақсад ки ма сообщениеро 0 кардам то вақте ки ман дар сообщениё ягон кас мақсад нанависта буд. баъди ҳами чӣ ай рӯйхати бози 11 парто рӯйхати бози 11ро бародаро ман партофтам дар канали Бози TG02 биромагия дроин тамошо кунед. хоб бародари азиз, дроин тамошо кунед, билетои худтона бинед. яхе ҷода связ мақсад сист мешавад. айни билет нависида билетотон может сохранить намешавад. барои ҳамун ҳама дроин бинед то рӯзи бозиро ози вақте мо метавонем ислоҳ кунем билетои шуморо. билет чанд қа монда? 800 дона билети дига монда бародари азиз. бигирен на билеторо бозиро бигзаронем. 800 дона билети дига монда. ака чанд мошин ҳаст, чанд приз аст общий билет? бародари азиз, бози 11да 50 та призай, 3 таш мошин, 2 та Astra G, 1 та Lada Priora, 25000 рубла, 27 та 2000 рубла, 2800 дона билет. нархи билет 350 рубл. аксия ҳам дорем. мақсад дар WhatsApp
روی نمیکنی بلیتا هاشیم برادر بعد افیر کسی که بلیت نویسم خدمه بعد افیر کسی که بلیت مینویسه خدم روان میکنم بازی چی خیلی ای باز در بلیت میگیری نصیب تقدیرت به جلت اسب بخیزه یکی گفتی گپا ماشین میبری اینجا میگیری میرشه چند پریز داری обш 50 تا پریز ای ده تاش سه تاش ماشینای ده تا استراجی و یک تلا دا پریورا با پلوسی با کانورتر پولی هم داریم در بازی 11 بلیت هسтай ها دلوار برادر هسтай رحمت برای کی در کانال ما درآمده کسی درآمدن برابر لایک رو بجین هسтай بلیت میتونین حوض بگیرین بلیت ها را کمش مونده برادر عزیز نمی دهم نه 5 روز دیگه مونده با بازی را کدام خواهش داره کدام بلیت داریم با شانس خودتون زیاد کنین بلیت گرفتن گیرین اینا برادر عزیز از ما با ای چی شما را نشون میدم یکی استراجی را اینا ببینین استراجی یکی استراجی کم تر چسبید اینجا کشنوخ برادر اینا کسی کشیده نایسی ماشینو دارم تای دام ایستادگی هم برادر عزیز نویسین سوال نفهمیختونه آج سر داد یا افیر اوجه افیری بازی برای بلیت فروختن ها سر دادم نه که این فینال نیست فینال روز همون نامی امیره بخونید نویسته که فینال روزی دهمی 2022 то есть دهم میشه فینال خب برادر عزیز بوچیدم بلیتو نه بلیتو هستن میتونن اوزی بگیرین بلیتو میتونن بگیرین این بازی کجا دام سر میشه این بازی در نمی کانال بازی تج 01 میشه آنلاین دا میشه مقصد اگر بگویی که ماشینا در کجا قرار دارن ماشین ما در دوشنبه قرار دارن شنبه نه جد شنبه نیست اینجا هو طرف ایسار طرف دروازه ایسار دلوار و علیکم بر سلام خوش آمدی برادر دلوار با افیر ما رحمت برای دستگیریتون رحمت که ما را گوش میکنین میدروین وقتی خطانه برای بازی های ما صرف میکنین با همتون بردباری مخوانم دارم بازی ها اکا بلیت هسته چی داره بلیت هسته برادر بلیت نرخ بلیت ارزان بلیت دهقانی 350 روبل یک دانه بلیت 1000 روبل 3 تا بلیت 3 تا ماشین شو جایزه برادر عزیز دتش اوپل استراجی یک لدا پریورا بعد کنورتر پولی هم است سلام علیکم سازین چند بلیت همگی پریزو اکا 2800 بلیت همگی اما 800 بلیت دیگهش مونده برادر عزیز کوشش کنیم بلیت رو تمام کنیم زور میشد بر روز بازی را میگم کو مقصد اگر یگان 100 تا 200 تا بلیت مونه نگاه نمیکنیم بازی را میگذارونیم بخشش مهراب تیوی بازی نو بدای ها در کانال مهراب تیوی بازی نوی مینی سر دادیم کسی خواهش داره میتونه در بازی های مینی اشتراک کنه نصیب باشه و بازی ها رو هم تست از میگذارونیم او بازی ها هم ماشین نیسته فقط کنورتر پولی های اصلا بازی های مینی این بازی من بازی کم ترکی این بازی ها من نظر به بازی های دیگه کانال ها مینی حساب میشه نکی خیلی کمی بیغم ده خیلی چه بگم نصیب تقدیرتون باشد گفتن همیشه به همیسومی کم هم برد میکنیم باز تجه با پیش پاترگاری و علیکم بر سلام خوش آمدی برادر رحمت برای بلیط را عکس یک نوخی نکروز گیریم بلیط را گاب نیست عکسش میکنیم گاب نیست اینا 5 تا بلیط یکنیم 1000 روبل کسی 5 بلیط میگیره مرحمت روان کردم گیریم دلیل شویب سلام اینوم بچه‌های فیض آباد و علیکم بر سلام ماجنا چند پولی میستد نرخ یک دانه بلیط 350 روبل 3 دانه بلیط 1000 روبل کنورتر کلان چیه که 20 تا 5000 روبل روسی کنورتر خیلی اتاپ نمونده 20 تا 5000 روبل روسیه 27 تا دیگه 2000 روبل چند تا ماشینه برات 3 تا ماشینه 3 تا ماشینه برادر 2 تا اوپلی استراجی یک تا لادا پریورا ماشینا را بگو گفته استم обش چند بلیط همگی در بازی مون 2800 دانه بلیط های کالچوی بلیط 2800 800 تاش مونده بلیط را چخیل بخریم نامی امی افیر نگاه کنید رقمای واتساپ رقمای زبیربانک در همو رقمو مبلغ بلیط روان میکنین زبیربانکش برنامه مهرو میبروید چک تون سخرانیت کرده در واتساپ ما روان میکنیم پولی بلیط مقصد بلیطتون ما روان میکنیم اکا ما
нав дромадем лайка задем ака гап нест бо дили ки шуд раҳмат бародар далер гап нест ака як 1500 рублш чанд суми тоҷикӣ мешавад 1500 рублш як где-то 225 сомон мешавад 1500 рублш 225 сомон мешавад 50 сомонӣ ба тоҷикӣ да кароч аксия 25 сомон мегзанад 225 сомон метонед салом айноми бачаҳои муҳоҷир ва алейкум бар салом хуш омадем бачаҳои муҳоҷир гап нест раҳмат барои дастгиритон раҳмат миннатдорам ки дар эфири ма дромаден билетҳои мо ҳастанд бозии рафтестай хоҳен мошинои бозира нишон метавон даташа яктай дигаш дар чиай пеши домдай ушам мақсад нишон метавон авози кадоме ки дар бозии 11 мехоҳад иштирок кунад билет надорад бинед мошинои бозии 11ро дӯстони азиз ина яке астраҷиҳо ина шумо нигоҳ кунед бародаро астраҷи беҳад хуб дар диска писка балон ҳама сатҳои за номрош мақсад учуд буровардага ягон проблема намешавад металлик ин светҳо беҳад қиматанд дар бозор ина ишам иш кузофи седан дар ишам ҳам хеле бародаро бинен мошинои бозии 11ра рӯзи 10 феврал финал шай кадоме успед накарда ҳозиам билет бигирен мақсад билетҳо ки тамом шид бозӣ шид насиби тақдиртон бошад ба 350 рубл соҳиби ин ҳатали шоҳ-ҷоиза мешавад лайк обнаро фаромӯш накунед мошинои беҳтарин дар хизмати шумо лада приёраш дар пеши домондагия шам дар кошам нишон нем мошинои бозии 11 бародари азиз хитон дидестем лайк обнаро фаромӯш накунед лайк обнаро фаромӯш накунед рост местам камера кунам сообщениҳои шуморо хонда наметавонам барам беҷам бо камтар мешинем мехонем бачаҳако чӣ ассалому алайкум айно бачаҳои муҳоҷир ва алайкум бар салом салому алайкум бародар кайда бозиай рӯзи бозӣ аниқ шидагия ҳо бародар 10 феврал рӯзи бозиай бародар метавонӣ ҳози билет ша бигирӣ дилшод мега ака ман имшаб хоб дидам ки мара занг мезанӣ мегӯй ки мошин бридаи ай хирсандира хестам ай хоб вақти намози бомдод ай иншоалло насиб кунад касе дар насибаш дамия насиб кунад ба ҳаматон бурдбори бародар азиз салом алейкум ака билет ҳастай ва алейкум бар салом ака алишер ҳо ҳастай абу нашид брат қатъи бозӣ изо намекашӣ чӣ изо бикашем бародар ягон ҷои изош нест масалан талабгор дорад билетҳоро гирифтаистанд рас маъқул нест шумо да ҳеҷ гап надорад мо ягон касам заставида мекунем салом алейкум лайка бигирен ҷурабек ва алейкум бар салом хуш омадӣ бародар ака 450 сомон да 11 билет метиҳен не 450 сомон да 11 билет намешавад 500 сомон да баъд 11 билет мешавад 450 сомон да 10 билет мешавад то есть 9 билет мешавад якта дига падарка 10 билет обши чанд билет ай 2800 билет ай дар бозӣ 800 ай дигаш мондай бародар азиз ман ҳозир мегирем билета кайда рӯй мекунӣ баъди эфир худо хоҳад рӯй мекунам ман эфир давқа бисёр намешинам бародари азиз хай бахшиши зиёд баъди эфир кӯшиш мекунем билетҳои бачакоро рӯй кунем файзиддин бародар туда чӣ хеле удобниам хе бигзарон мо қабулш дорем фаҳмиди дар рақами телефон дар рақами сбербанк рақамҳои тоҷикистон да бигзарон шота билетат метем бародар ҳеҷ гап надорам ҳамин ватсап да шумо аввал я салом нависем бугӯ ки ман ҳамин мақсад карта парта надорам мехоҳам простам ҳали ягон шот ягон рақам боша ҳамда шод мегзарам мо туда ҳамон рақама равон мекунем шод мегзаронем да билет 700 рубли гирифтем 300 рубли
دیگه партоим як билети дига мешавад. ҳо бародар мешавад. Призора гавзан обши дар бозии 11 50 та приз 2800 билети 800 донаш монда 50 та приз 3 таш мошин 2 таш Opel Astra J ки нав пештар ма шумода нишон додам ва як та дигаш Lada Priora 25000 рубла 20 та дига 27 та дига 2000 рубла рақамои Тоҷикистон тамоми бародар Файзиддинай номуд Файзинай мақсад дар WhatsApp мо салом бинавис номерои Тоҷикистонмоно мо барои шумо равон мекунем. Хоб бародар шод бигзарам тамом. Салом алейкум брат. Ва алейкум бар салом Сайфулло хуш омадӣ ба канали Бозитаҷи Нолия. Раҳмат барои дастгиритон, миннатдорум ай ҳаматон. Лайк обунаро фаромӯш накунед дар канали мо. савол нофаҳмӣ оиди боз боша марҳамат пешниҳод кунед. Савол надошта бошед. барои ҳамат бар худо касе билетгирӣ бинавис дар WhatsApp ҳатман ҷавоб метем. Билетатонро равон мекунем. Бо як бор дигар мегӯям ки рӯйхати билетҳоро дар канали Бозитаҷи Нолия гузоштам. Дароин тамошош кунед. хоб бародар азиз. раҳмат барои диққататон. Миннатдорум ай ҳаматон. то чанд билета харидан мумкин аст? Диловар 100 билет, 200 билет, чанд билете ки дилат мехоҳад метавонӣ гирифта бародари азиз. 10 билет биги, я билет дига майму падарка. Каждый 10 билет, я билет падарка. Ака бози 250 рубла кай мешавад? Бози 250 рубла 100 билетш монда. Бози Меҳроб ТВ-ро дар назар дошта бошед. Иншоалло ӯ ҳам мешавад. Ба бегаҳра мебинем билетош тамом шуд, ҳамишав мегзаронем. Нашавад, пага мегзаронем. хоб бародари азиз. лайк обунаро фаромӯш накунед бародари азиз. ака чӣ ба иқад дер бондиш? Дер нестай баро 5 рӯз дига мондай бародаро. 5 рӯзи дига фина. ака бози 350 рубла кай 10 феврал соати 18:00 ба вақти Москва. 10 амиҷа монеша. Даиҷа мондаш наметавонам бародари азиз. Ма даиҷа чӣ хе мемонам шаб. Ман я телефон дорум ози дадастам эфир кестам. Айни эфирда ман аиста наметавонам. дар номи ҳами эфир ман навистам рақамои WhatsApp ма дарам WhatsApp бинависен. Салом алейкум. ай бози 250 сомат чӣ хе билет бигирем? ҳаму канали Меҳроб ТВ да дроен рақамои WhatsApp Сбербанк 60 бинависен бигирен охи. ай бози шумо чанд билет мондаги? 800 дона билет мондаги ай бози нами. ай бози нами 350 рубла. ки се тамошин шо ҷозаша. хоб дӯстони азиз, раҳмат барои диққататон. рӯзи даҳум ай бози 11 рӯзи даҳум ай. паноҳи худо касе билетгирӣ ягон савол нофаҳмӣ доред дар WhatsApp бинавис, ҳамата ҷавоб мегардонем.